Намедонам ягон кас да бахилӣ надорум амидурунда шумуш бинём айбеғази лон ятиш батли кия стёпа урайдерай якин батл шо баъд надиюмаш айма улунду барои марада айхидам боварии сахт доштум чанд чиза гуфти гапо читувад накардам талпа мисол овозои хидматошда опит надорум майли ҳамде ма ганда бошуну ҳамашон зур бошану салом алейкум бачаҳо ҳоли ҳамин баранда ақл надора ки меҳмонда чойкуза шомади сиванҷо ман наба кулбай вайрон ба ӯ хуҷа рафтем ку ҳама каса дромадаи як клубда яу дарзан ту бубро алло фирдаус биё мара бар мегам ҳамин майра спасад кардам бароам мани қандар чай бача да як хонае мешиштем ки шаш касе ва ҳам шаш тамом туш будем салом алейкум мардум имрӯз дар барномаи мо сиван сиёвуш акасози хуби самати хуб барномаи як пилачой просто чахчах озода ака баъд саволое ки бисёртар худам фаҳмидагам мехоҳам бо бифаҳмон ин мардум да бифаҳмонем хорошо чока яка киҷомаст ки омади барои чӣ омади концерт чӣ хел гузашт концерт зур буди ку концерт бо мақсад ман чизе намедонам хело ту састарани ту медони ма не концерт мошинае баъд гузашт ба худо кайф кардам баъд аз концерт клипҳои нав ба нав буд оз бо чандтаи дига клип хай аддатаи дига уже сёмка кардагием нимонима фақат амора буд када бироварданем баъд альбом дорам тоҷикияе баъд и бо русӣ мегӯяд баъд хеле да мегӯм амҷа да бестим якан тарак движение кунем озу фикр фақат пешравӣ ҳаст ягон концерт мондани бо ягон дори ягон навигарӣ мақсад ки пешниҳод ки мардум да концерт питерда бояд бишава ин интервю ба фикрам дуюшам баъди концерти ман гита дертар мебира баро ки дамидадим хаям хеле да план дорум пака план концерта ба прогнози худ дака концерт санкт петербург чӣ хел мегзарад чӣ хел медонам бисёртари ғарибои мо дар питерам бисёр манам ҳамиш дар айронам мақсад ман москвара хеле зараи объявлят кардагӣ нестем то омадан ман питер хеле шид ки уже ин концерти маславу ҳами ҳайяҳуи ҳами давудаву ҳам қадар чизо хичун ранги реклама шидиам фаҳмидӣ барои концерти питера уже мардум ганда бисёр уже яхелош хафа шидастиям яхелош умедшон наканда ин просто карантин шид ку яке айбайнош чӣ шид локдаун шид ку то ҳафтума ана ҳозир уже разрешение қати мумкине ман нашод разрешение шозе ҳаллш кунам объявить мекунем нашод прогноз хай иншоалло ки соз мегзара иншоалло ки соз мегзара ами концерти худ дамҷада максимайна одамон дастгирӣ кардан хел кардам ес чиз на иҷада як хеле шид ки худаш ба худаш ҳамун я моменти концерта ма чихеле ки байни хипон гап мезанем ку рамзикҷон мақсад ту меги ки дусе трек рафт аввал хеле ҳама шиштагӣ ранги хеле нигоҳ мекунӣ ҳама шиштагӣ бо яхелош гувошони хеле фаҳмидӣ ки ба яке шумо хестем ку ба ана дашиш уже ганда ба худо атмосфера зур шид меги як стадион одама ягане хеле ма як галат хеле гуфт ма дар хона чанд қашитан гуфт хезе рафтем ки нашид ба яке халқ пеш омад ки ма ду сол шидем чӣ фоида гирифтем шумо хезе равиям хеле мега фақат дига ман рости бери рафтадам ай бери омадам хеле максимайна уже мобайнда буд баъди аз игвайна видео мефира духтарака чӣ мекунад вақте мизбонара вақти пеш рақс кеса мефироя дамҷа падешка кадио чипа ҳамира мардум как прикол қабул кард ту вақте ма дидам дамҷа рақс мекунад пешда бо ту обратно мефирой ура баъде ки мефирорам ман мефиромам ва как прикол қабул кардагӣ нест чӣ ба азик прикол азик минус мондага давҷако ана ту нафаҳмидӣ азик ҳамун момента именно прикол кардагӣ фон видео нест фромадести уже охирш да ана унҷаш нестай охи уҷара намедонам ки мардум тошто ма фромадам мардум да у чизи интересниам нестай ма фромадум бромадум во просто дидам ки як духтарак бечора рақс каистай охранник меояд хеле грубо айбат мекапаша на самом деле хеле мекапа мефурораша мардум да интересна тамом духтара шарманда када тамом ҳам хабар чиз ама то што фромадум
من ایجا کشیدم های تنگیم آخرین تو آسایش خیلی ولی اونجا کسی اومدگی بود همش میمونی ما بودم من نمیخواستم که او خیلی حتمشه میشود اما یا اکاز بیتسه همون جا خچم نه که کی میدونه بیسار میده خیلی بیسار گمیره کار میکنه و گنداش استوکیانه خرانور دست من همونجا خب بودم وقتی پشت برامدم گفتم ترکی درو گروه با گب خواهم که پیش من دویدم چی خیلی اون کامرا نبود خب بخدا نه بازی وای میگیری موزیک هم فهمیدی عزیز دیوانه بگوی با چلاک که بگه هم عبدالله گیره بعد فرق شده دیگه قطعی خچه آنگاه بکنه خودش قطعی آنگاه زده یا بسلاواتش کنه یه ویدیوی ما باید بسته دیوانه عزیز دوستان در پاد مسکو ماجرا است که زمینای فروشی بوده در این نمره زنگ بزنید اینام حسار میده گپ بزنید اونجا راسروچکاتون میده ای 3 تا 9 ماه به پرسنت زنگ بزنید подробно همش هم میفهمید اونجا в общем همه چیز ایدئال چق خودت با ака як вақт хеле медонистум сектор як буда то сабаб чӣ шид ки просто группа распад небошад ҳастари хеле нешт вақти пештараш мумкин якум сабаби ами асосиш биромадани як нафар ду нафар аввал буд баъд ман авлодмедия рафтум коркунӣ рафтум гуфтум исуси кам тарак творчество омада уҷа пеш мебарам гуфтум ягон клип мепартом яке хачхела взлетет мекунем яке гуфтум мақсад звезда шидем гуфтум меомаматона даст метавонам мақсад як фақат реклама ки хай ман ҳоли звезда нашидам уже чи группа распад шид хай ҳеҷ гап нест просто бачаҳако қатӣ ҳамун чем як цел доштем як чизе доштем ки ҳама каса бовараш мекардем ва ман то охира ҳамун чизда бовар мекардам ба худо ина рафтагӣ будам авлод медиҳад чи акай берӯзам худаш мақсад прекрасно медонист ки ман қатъи ҳамунро мешитам ку танҳо нашод бачаҳо гап мезадам зураи нав хеле стилаш зурай гуфта дар бораи ҳамон фақат гап мезадам қатиш ки як рӯз не як рӯз қатишон ягон лейбли ба қувват кунем не ки ҳозирам ина пароканда шуда масалан полностью кандагии музику не ки ҳар якташ пардаи мисли зурай ина шамам ки мистер хе рӯзо қатӣ ма агане ганда конфликт дошт исуси трабит мекунад ҳозирастани халал гап чахчах нормально рӯзо я трек хондем каса қатишам я до рӯза визуфпартояк шуда охи визуфпартояк не мегум куам хеле трабитиш кардагиам фаҳмидӣ ҳамун вақтое ки намина шуд группа гапи ча буд ку ҳамун вақто трабитиш мекунам ман ҳами шама хай ман ӯро мефаҳмам ҳами шама батли қатӣ далешоша дидам ба шинохтам честно пеш медидам хеле намедонистам ки ҳамун шама як рӯз аз сториси навик имиш медорам аққоратиш кардагия нагла ки навик нагла аққоратиш кардагия бро агар шам данҷо бошед брат пабрат ки мехоҳам ки ҳамҷа қатӣ ма бишиневу ҳами савол мада интересна ки сабаб чӣ шид ки навик имиш аққоратиш кард ҳамиҷа дар шам ҳамура исор медиҳ ҳами рӯз гуфтам ки мада ҳами савол бе чиз дошадам мақсад ҳами савол дар дили ман мондаги мехоҳам ай худаш бифаҳмам чиза хай мақсад ҳамун нашод саволо ина мистер хеайзу нормальния ози батлода уже чикадес ҳасанов я тафару ура вообще зурай чейс ам ҷода чейс ам мекунам чейс барномаи мо давомада буд фави кайна фави как блогер полностью чиедица кадагия ози чейс клип кадагия ку клип кадестай ба хапро качи бахапро бахапро иҷада боша зур ҳаму дастгириш кадестай клип эса бахапро пацанакора чанка дастгирӣ кард вақте охиронами гуфти гапо сол мумкин ки 30 та клип сёмка кардагӣ бошад ман мақсад ака ба фикри ман распад шуда нест эътибори чиқади ки ина масалан ҳисоб медиҳа вақте ки чӣ кардагӣ клипи месӯхтам месӯзида ай ма ай тоҷикистон сценарияра кае ки дар ҷои кардагӣ нашонда ё короче сёмка кардагиам ҳама хеда просто так бахарамам хеле бисёр пацанакора просто так ёрдам додес это круто ахир намедонам мумкин ози уже ягон договор кардистай қатишона не ки чанд каса фаҳмидем ки просто так клип кардем
ами сабаби распас зани сектор ага ман дидам ки хидада фавик бромади уже маъне накард ана му якин фавик бромад баъд ман хеле чӣ кардам баъд яму дига уста пуромадан гирифтан ҳама каса иш як тиш бромад бо баъд уҷа рафтани мара бо накадан чӣ кадан ман намедонам карош чизе шикбаинда майли янде ма ганда бошума ҳамашон зур бошан ӯтимада мепура майли ма мушти гапо нахонам инарепам ягон чиам набошум бизане ма ягон каса наметонам қапида ягон каса наметонам гуфта ки бес ты дамиҷа бес ма бояд карочи биҷунбу ма бояд боло бурам чтобы ты мақсад бо тумада бахилӣ накунӣ ҳар кас ҳаққи хестан ҳам дора ҳаққи бахилӣ ва ҳаққи гап ва ҳаққи любой чира просто ҳам қадартон мекунӣ ки бачаҳко касе ки травитон месна касе ки байни ҳами суси гап мебара меёра бовар кардан кор нестай группҳое ки оянда мешин ҳамин хатобиҳои ҳамаи хатобиҳои моро ба назар бигирем баъд дарш фаъолият кунем хеле ка медонам батл кади бисёр авон тоҷикистон батл мекади батл ҳозир дорӣ шавқ ки батл киндаҷа меган турнир ташкил мекунад акай бахач мекунад ки акай бахайку барори кор мақсад батл ташкил кардани о ака марда гурӣ ҳозир бисёриҳо мумкин янамуде қабул кунанд ки хеле катагӣ дора ё фахр дора чӣ дора не ки ҳозира батлое ки ба фикр мемонам аммо гонораре ки мегиранд ку яхе реперо ба ҳамо чемпионато баробарам гуфти гапо гонорарошон просто барои як батл фикр кардӣ мемонам мақсад чандта батл мекунам пацанако мегирам ҳозир вай одиночнам ташкил кардани мақсад на батли счёпара мекардай батли хай бай одиночный батл мешавад тин хел ма хел кам чемпионат не ҳам чемпионат кеста ҳам одиночный батл ана одиночный да ма фикр мекунам ки қатъи ҳеҷ кар намедонам ма ягон кас да бахилӣ надорам амидурунда ягон касе нестай ки шумуш бинам айбиғази лонли не қатъи батл намекунам единственный батле как кайф караги лоли авҷа тавашшудра единственный батле ки там худат кайф караги батли худат да кадома максимально батли худам қатъи лонли максимально рафтага ма гуфти гапо дта батли зур дорам дами хотирам айни реп тоҷик гуфти гапо яташ батли кия стёпа урайдерай якин батл шо баъд надима шайма улунди барои мара да чиста не максимально зур гузаштага маро да канали 121 тамош кардам да канали худат биромад бо повторно ду бор тамош кардам ки максимально омадага амҷас да кайф кардаги мегӯям ки хеле арӯс ма чӣ карда меги девги шақар кард чо кард баъде ки ноз мегӯяд раунд мега ку ба ҷамон баъд ака қатъи маро батл кардаги баъд ки бой доди хеле ягон ашушони буд ки намешавад дига намекунам батл барои ку ҷанав фикр мекунам ки аян бада сахт баъд ягон батл чида будам хеле депрессия депрессия ки айхона намебурад ку ҳеҷ нами я 2 моҳ бетар намефуридам рӯи ягон кас нигоҳ кардам ба худо ганда бидам чидаги пешаям охир пешаям батл воймаш бисёри баъд ки мезанем мисӯси яке дидам ки бой доди ай худам боварии сахт доштам чанд чиза гуфти гапо учитоват накардам талпа мисол овозҳои хидматошто опит надорам оли мақсад на ты да пеши маи телефон да минуса мемонам я намуда мехонам кайф мекунам не ки уҷа мерай ҳама доду бой дора фаҳмиди аҷа микрофон хай микрофон ҳам худаш запис ҳаста чиста безеб бо аҷа трам қоб надори хай мари чандта батл караги будам мақсад ба микрофон якин батл буд ай ма не сеюм батл ма да ами ба фикрам единственный репер дами Тоҷикистон чтобы поражениёш ай батлош да бисёр бошамайо не хеле бад небуд не ки бисёр бой додагиём аввалда фақат бой додагиём 4 батли аввал буд чандта буд бой додаги дуча батли максимально батли лони да кайф кардагим кати худат победа бридагиём бад бой додагиём баъд уже якиам хел бад брида соли 2019 буд соли 2019 будам батли ма улонди уҷа может ҳамҷа чемпионати сол мекардам меши балки чемпионат шона ки батл нагузашт бади бай финал шон
Finaldan dodar o budana. Ne ki kaybatlim ha. Çi var xeyli interesting zar. Ya bu cebe bu şey. Biyo ya bu xeylerim var ya go. Ya bu şey baxdım biyəcəm. Ay dur tavaşa dayı. Brasleti qaldı şey. Bir sürekli yaban işiyor. Ya ihtimal da bakın xeyli bana işini sakatım olmuş bu sırada. Салом алейкум бачаҳо. ҳолам мебаранда ақлан дураки меҳмонда шудеза. Шома дисиванҷо ма ва ба кулбай вайрон.